рӯзи 3 апрел соати 12 шаб дар бозии якуми полуфинали Лигаи Чемпионҳо во мехӯранд Тоттенхэм ва Аякс. Ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон ва бо шумо имрӯз танҳо Муҳаммад Гаиров. Имрӯз гап мезанем дар бораи бозии полуфинали Лигаи Чемпионҳо байни Тоттенхэм ва Аякс ва прогнозҳои худро ба шумо пешниҳод мекунам. ва нагуфта намонад, ин видео бо ёрии 1xbet сохта шудааст. коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногунро шумо танҳо аз ин ҷо меёбед. агар боз дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод TOUCHFOOD нависед, ба шумо 5000 рубл бонус медиҳанд. имкониятро аз даст надиҳед. силкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. якум бозӣ байни дастаи англиявӣ ва дастаи голландӣ дар Лондон мегузарад дар майдони Тоттенхэм. ҳар дуи даста ҳангоманок ба полуфинали Лигаи Чемпионҳо баромаданд ва ҳозир мушкил аст гуфтан ки дар ин ҷо довталаб аст. ба хотир мерасонем ки дар таърихи футбол Тоттенхэм ва Аякс ҳамагӣ ду маротиба вохӯрдаанд. соли 1981-82 дар плей-оффи ҷоми УЕФА. дар он вақт Тоттенхэм ҳам дар хонааш ғолиб баромад бо ҳисоби 3-1 ва ҳам дар меҳмонӣ бо ҳисоби 3-0. акнун мегузарем ба дастаҳо. дар этапи гурӯҳӣ Тоттенхэм метавонист бо Лигаи Чемпионҳо хайру хуш кунад, аммо бо шарофати бозии меҳмонӣ дар Камп-Ноу бо Барселона ки бозӣ мусовӣ анҷом ёфт, онҳо тавонистанд ба плей-оффи ин турнир бароянд. дар стадияи яккашфинала Тоттенхэм бо ҷавонони боистеъдоди Боруссия Дортмунд вохӯрданд ва дар ду бозӣ ғолиб баромаданд бо ҳисоби 4-0. аммо вақте ки Тоттенхэм дар якчорфинала бо Манчестер Сити вохӯрд, ҳама фикр карданд ки дар ин бозӣ Сити довталаб аст ва бе ягон мушкилӣ ба Тоттенхэм ғолиб мебарояд. лекин дар якум бозӣ бозингарони Маурисио Почеттино дар майдони нави худ ғолиб баромаданд бо ҳисоби 1-0. дар бозии ҷавобӣ бошад бо ҳисоби 4-3 мағлуб шуданд ки ин ҳисоб барои Тоттенхэм басанда буд ки ба полуфинал бароянд. Тоттенхэм ин дастаи аҷоиб мебошад ва аз дигар дастаҳои Аврупо фарқ мекунад. онҳо ду трансфер мешавад ки бозингар намехаранд ва бо 11 бозингари асосӣ ин сезонро тамом мекунанд. нигоҳ накарда ба оне ки уровни чемпионати Англия ва Лигаи Чемпионҳо хело баланд аст, онҳо дар ин ду турнир хело хуб бозӣ мекунанд ва ҳар даста ин корро карда наметавонанд. ба хотир мерасонем ки якчанд моҳ пеш Тоттенхэм бо Ливерпул ва Манчестер Сити рақобат мебаст барои қаҳрамон шудани Англия, аммо ҳозир бошад барои рохат гирифтан ба Лигаи Чемпионҳо рақобат бурда истодааст. Лигаи Чемпионҳо шавқовар намешуд агар дар он ҷо сенсатсия рух намедод ва ин маротиба ҳамаи Аврупоро дастаи машҳур аз Амстердам Аякс дар ҳайрат монда истодааст. Эрик Тен Хага ҷавонони тиллоиро барои ғолибияти Лигаи Чемпионҳо бурда истодааст. дар яккашфиналаи Лигаи Чемпионҳо Аякс Реал Мадридро паронд ва бо ин шикори худро баст накард. дар якчорфинала Аякс боз як топ дастаи дигарро паронд. Ювентус бар зидди ҷавонони боистеъдод ягон кор кардан натавонист. дар ҳар дуи бозӣ бозингарони Тен Хага дастаи Туриниро гузаштанд, махсусан дар бозии дуюм дар меҳмонӣ ки Аякс дар он ҷо бо ҳисоби 3-1 ғолиб баромад ва онҳоро ки манъ мекунад ҳоло номаълум. ин даста ба мисли як механизми калон кор мекунад ва асоси ин механизм позашинник Френки де Йонг мебошад. ӯ дар ҳамаи бозиҳо худро ба дараҷаи олӣ нишон медиҳад. барои Аякс Деон ин бозингари заруртарин мебошад, ба мисли Месси дар Барселона. нигоҳ накарда ба оне ки букмекерҳо Тоттенхемро довталаби ин бозӣ мешуморанд, лекин Аяксро шикастан осон нест. бозингарони Тен Хага барои Тоттенхем дарди сар мешаванд ва Тоттенхемро намегузоранд ки бозии худро нишон диҳад. ҳар дуи даста ҳамлагарони беҳтарин доранд ва ман ба боварӣ гуфта метавонам ки ҳам дар якум бозӣ ва ҳам дар дуюм гол бисёр мешавад. мухлисон бояд аз дастаҳо бозии зеборо интизор бошанд. дар ин бозӣ мушкил аст гуфтан ки ғолиб мебарояд. прогнози ман дар ин бозӣ ҳар дуи даста гол мезанад. ҷамъи тотал бисёр дувним бо коэффициенти 1.94. дӯстон, ба ҳамин тамом. агар ин видео 700 лайк гирад, пагоҳ видео дар бораи Барселона ва Ливерпулро мебарорам. шумо чӣ фикр доред ки дар ин бозӣ ғолиб мебарояд ва кадом дастаро шумо мухлисӣ мекунед? Тоттенхэм ё ин ки Аякс? ҳатман фикртона дар таги комментарияи ин видео нависед ва аз ёд набарорем подписатсияро агар то ҳол ин корро накарда бошед ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хайр дар паноҳи Аллоҳ.